дар вилояти Суғд то рафт шумораи соҳибкорон новобаста аз буҳронҳои молиявии ҷаҳонӣ бештар мешавад. Дар ин бора дар як конфронс ки субҳи имрӯз дар вилояти Суғд баргузор гардид, сардори раёсати сармоягузорӣ ва идораи амволи давлатӣ Шарифҷон Ахмедов хабар дод. Таҳлил ва мушоҳидаҳои ӯ нишон медиҳад ки соли 2018 шумораи соҳибкорони вилоят 107,000 нафарро ташкил медод. Ин рақам дар соли 2023 ба 112,000 нафар баробар гардидааст. яъне новобаста аз мушкилоти ҷой дошта вилоят дар самти сармоягузорӣ ва ҳамсоҳибкорӣ пеш меравад. Дорҳои зиёде дорем ки мо имконияти сармоя ҷалб карда онро пеш берем. Лекин як тенденсияи нағз рафта истодааст дар 4-5 соли охир ин сармояи дохилӣ. Ман шумо як рақам медиҳам, агар дар соли 2018 сармояи дохилӣ дар вилоят $20 миллион бошад, агар дар он сол ҷоштагӣ бошад, ҷамъбахси соли 2022 ки ин рақам зиёда аз $60 миллион шуд. яъне ин онро нишон медиҳад ки сармоягузорони дохилии худи мо аҳамияти ҷиддӣ дода истоданд ба рушди соҳибкорӣ дар худи вилоят. албатта муаммоҳо ҳастанд, албатта мушкилиҳо ҳастанд, беҳӣ намешавад. ҳар яки шумо ҳамин рӯза ман фикр мекунам ки бо ин хел муаммоҳои мушкилиҳо бо мехӯрдам. лекин новобаста аз ин фаъолият кардан лозим аст. мо доим таъкид карда меистем ки мо дар кадом сатҳ қарор дорем. конфронс аз ҷониби ташкилоти ҷамъиятии маркази рушди деҳот соф дар кохи суғдиён бо ҷалби соҳибкорони хурду миёна ташкил карда шуд. мақсад рушди соҳа ва таҳлили мушкилоту баррасии он буд. дар чорабинии мазкур ба ҷуз аз намояндагони мақомоти иҷрои ҳокимияти давлатии вилояти Суғд ҳамчунин намояндаи созмонҳои байналмилалӣ иштирок намуда ақидаи худро иброз карданд. Сегодня мы представляем здесь, можно сказать, уже результаты проекта содействия устранения экономических последствий COVID-19 посредством улучшения условий жизни, возможностей трудоустройства и регионального сотрудничества в Ферганской долине. Проект работает в 8 районах Сагдийской области и 3 городах, это Худжанд, Гулистон и Бустон. Сегодня, как я вижу, у нас присутствуют также наши бенефициары, которых мы поддерживали в 2022 году и намереваемся поддержать тоже в этом году. Проект, к сожалению, заканчивается в декабре 2023 года, это в этом году уже заканчивается. И проект работает в 3, скажем, компонентах. Так как мы говорим о трудоустройстве, мы в рамках первого компонента проекта работаем над переподготовкой кадров, и в основном в этом направлении мы сотрудничаем с Министерством труда и занятости населения, и на региональном уровне мы работаем с управлением занятости населения Сагдийской области. таҳлили кормандони ташкилоти ҷамъиятии маркази рушди деҳот соф нишон додааст ки фаъолияти чанде аз соҳибкорон пас аз пандемия ё худ аз таъсири COVID-19 душвортар гардида, коргоҳҳо ҳатто маҳкам шудааст. барои барқарор ва дубора эҳё намудани онҳо корбарӣ мекунанд. натиҷаи гузарондани санҷишҳо ки моҳҳои май июн дар 11 шаҳру ноҳияҳои вилоят ташкил карда шуд нишон додааст ки аз 136 корхона 27 адади он дари худро маҳкам намуданд. сабаби асосии таъсири коронавирус ва омилҳои дигар аст. ташкилоти ҷамъиятии маркази рушди деҳот соф ҳамирӯз мо ҷамъоварӣ оид ба конфронс доир ба баландбардоштани қудрати ташкилотҳо ва истеҳсолкунандаҳои хурду миёна ки аз таъсири бевоситаи COVID-19 азият каштагӣ ва дар конференсу машҳур мо тадқиқотое ки доир ба корхонаҳои вилояти Суғд гузарондагӣ будем, ҳамина пешниҳод карда он роҳҳои пешгирӣ, роҳҳои паст кардани таъсири ковид ва баланд бардоштани умуман таъсири омилҳои беруна аз тарафи корхонаҳои хурд ва миёна пурра пешниҳод мекунем. мутахассисои соҳавӣ ҳам аз тарафи таҷрибаи худ усулҳои инноватсионии ҷорӣ кардани ҳар гуна таҷҳизотҳои нав барои истеҳсоли
ҳар гуна маводҳои нав ки рақобатпазир ҳам дар бозори дохилӣ ҳам дар бозорҳои берунаи мамлакати Тоҷикистон. дар конфронси мазкур ба ҷуз аз баррасии мушкилот ва рушди соҳа ҳамчунин ба соҳибкорон имконият дода шуд ки аз душвориҳояшон гӯянд, зеро фаъолияти соҳибкорӣ махсусан пас аз коронавирус нисбатан душвортар гардид. Аз ин рӯ масъулини ташкилот ва намояндагони мақомоти иҷрои ҳокимияти давлати вилояти Суғд аз камбудӣ ва норасоии онҳо пурсон шуданд. ман танҳо бо муассисаҳое ки дар ҳудуди ҷамоати худамон дохиланд бо ҳамонҳо, яъне 7 мактаб 7 муассиса мо шартнома бастагӣ бо ҳамон муассисаҳо мо корбарӣ мекунем. кори асосии мо ин таъмин кардани анҷоми ягонаи мактабӣ мебошад. мушкили асосии мо ин набудани барқ ва мавҷи телефони мобилӣ мебошад, чунки барқ хай 24 соат нест, не 24 соат ҳаст, лекин байнаш ба 1 соат 2 соат 3 соат 1 соат 2 соат кадом вақто хоҳанд барқа мекушанд. мо бениҳоят масъалаи барқ ба азоб мекушем. хай мо занг задем ба идораи барқ мепурсем ва ҳо мегӯянд ки соати муайян надорад. вақте ки соати муайян надорад мо азоб каштем. мо гуфтем ба шабона гирем, сменаи шабона, лекин ваҳо шабона ҳам баъзан мекушанд. мо як муайян вақти куштани барқа аз ҳисоби надоштнаш бениҳоят азоби танқиси кашидем. Набудани мавҷи телефони мобилӣ ин Тсел, компанияи Тсел аҳолии моро бениҳоят ба азоби сахт мондааст. Чунки мо наметавонем дар вақти лозима бо сарвари мактаб мулоқот кунем ёки бо волидон ба мо муроҷиат мекунанд. хай ба ҳар қишлоқҳои дурдастарӣ мо анҷом мебарем ва ҳо бояд ки ба мо алоқа бароянд. илоҷ нест. бениҳоят мо азоби сахт ба масъалаи барқу мавҷба. аммо рушд кардан мехоҳанд. албатта занҳои хонашини деҳаи мо ба бениҳоят бисёранд. ваҳо кор кардан мехоҳанд, фаъолият кардан мехоҳанд, лекин мо ҷои кории худро васеъ карда наметавонем. барои он ки мо деҳаи назди сарҳадӣ бениҳоят дур аз марказ ҷой гирифтагӣ мо маҳсулоти худамонро наметавонем ба ягон ҷо бароварда фирохта ки мо бениҳоят мехостем ки васеъ кунем. дар нақшаи мо ҳаст албатта. дар ҷанбасти конфронс муколама ташкил карда шуд. ҳар нафар фикру ақидаи худро вобаста ба пешбурди соҳибкориву сармоягузорӣ ва бахшҳои он иброз намуданд, то кори конфронс гармтар шавад ва бо ин васила барои дар амал татбиқ намудани пешниҳодҳо мусоидат хоҳанд кард. гузурши Мафтунашукур ва Насим Раҳимов барои барномаи иттилоотии Хабар.